дар ноҳияи муъминободӣ вилояти хатлон давоми 7 сол мешавад ки коргоҳи дузандагии чирадаст фаъолияти назаррас дорад. коргоҳ аз ду ошёна иборат буда дар ошёнаи якум нуқтаи фурӯши либосҳои омодашудаи коргоҳ ва дар ошёнаи дуюм бошад занону бонувони чирадасти ноҳия ки маҳорати хуби дузандагӣ доранд ба духти сару либоси ягонаи мактабӣ машғул мебошанд. дар ин коргоҳи дузандагӣ дар баробари ҷалб гардидани бонувони тарроҳ ҳамчунин барои омӯзонидани ҷавондухтарон ба касбу ҳунаромӯзӣ дар ҳамкорӣ бо шуъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолии ноҳия имкониятҳои зарурӣ фароҳам оварда шудааст. дар коргоҳи дузандагии чирадаст 20 адад мошинаҳои дузандагӣ насб гардидааст ки дар як шабонарӯз бонувон зиёда аз 100 намуди сару либосҳои мактабиро омода менамоянд. коргоҳ дорои утоқҳои либоспоракунӣ, утоқи намунаҳои сару либоси мактабӣ ва миллӣ, ошхона мебошад ки коргарон бо хӯроки гарм таъмин мебошанд. дар ин корхона сару либоси мактабӣ, ҳунарҳои мардумӣ аз он ҷумла чакандузӣ, қуроқдузӣ ва дигарҳо машғул ҳастанд. дар корхонаи чирадасти зиёда аз 20 нафар занҳо ҳастанд ки занҳои хонанишин ҳастанд ва духтани сару либоси мактабӣ машғул ҳастанд. дар асоси дархости шуъбаи маорифи ноҳия коргоҳи дузандагии чирадаст бо 38 муассисаҳои таълимии ноҳия шартнома баста аллакай дархости онҳоро пурра ба анҷом расонидааст. ҳамзамон дар ин коргоҳи дузандагӣ сару либос барои духтарону писарон аз 150 сомонӣ то 180 сомонӣ муқаррар гардида, дар партави иқдомҳои хайрхоҳона коргоҳи мазкур сару либоси мактабиро барои кӯдакони ятими кул ройгон ва барои маъюбону нимятимон дар асоси ҳуҷҷатҳои тасдиқкунанда то 50% пардохти маблағ иқдом кардааст. дар ҷумҳурии тоҷикистон ифтитоҳу ба фаъолият пардохтани корхонаҳои дузандагӣ имконият медиҳад ки дар онҳо бо истифода аз ашёи хуми ватанӣ истеҳсоли либоси мактабӣ, духти либосҳои миллӣ ва либосҳои махсуси корӣ барои соҳаҳои гуногун ба роҳ монда шуда сокинон бо ҷои кори доимӣ таъмин карда шаванд. фаъолияти чунин коргоҳҳои истеҳсолӣ барои амалӣ гардидани ҳадафи чоруми стратегӣ саноаткунонӣ бо суръати мамлакат мусоидат намуда дар ин баробар имконият фароҳам меорад то соҳаи саноат дар мамлакат рушд кунад ва марҳила ба марҳила коркарди пурраи ашёи хуми маҳаллӣ дар дохили тоҷикистон роҳандозӣ карда шавад. муҳаммаҷони Бозор, Олам Афрӯзи Тағои Мурод, ноҳияи Муъминобод, барои барномаи иттилоотии Хабар.